анъанаи шаҳрдорӣ ву шаҳрсозӣ дар қаламрави имрӯзаи сарзамини тоҷикони соҳибтамаддуну баландмартаба чун мероси аҷдодӣ бо нигоҳи тоза идома меёбад. мисоли рӯшани ин андеша пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе мебошад ки таҳти сиёсати созандаву бунёдкоронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ ва талошу заҳматҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба шаҳри пешрафта ва амну осоишта табдил ёфтааст. таваҷҷӯҳи оламиён ба шаҳри Душанбе хоса мебошад. имрӯз сокинони пойтахт дар фазои орому осуда ва дар заминаи пойдории истиқлоли давлатӣ ба дастоварду муваффақиятҳои беназир комёб гардидаанд. душанбе шаҳрест дорои шароити созгор барои зиндагӣ. дар заминаи татбиқи нақшаи мукаммали тасдиқнамудаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба хотири истиқбол аз 30-солагии истиқлоли давлатӣ кӯчаву хиёбон ва шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт боз ҳам обод ва зеботар гардид. тағйироти таи 3-4 соли охир ба вуҷуд омадаро дар шаҳри Душанбе сокинони рӯзгордида бесобиқа ва беназир дар олам унвон мекунанд. дар ҳақиқат имрӯз симои шаҳр, симои Душанбе дигар гаштааст. ҳар вақте ки аз кӯчаҳои шаҳр мегузарӣ, биноҳои обод, гулгаштҳои зеборо мебинӣ, биноҳои баландҳашамат ва он марказҳои таълимиву фарҳангие ки дар шаҳр имрӯз сохта шуданд мебинӣ, бо ифтихор ҳарф мезанӣ, бо ифтихор сухан мекунӣ ва шукронаи замон, шукронаи сарвар, шукронаи ҳокими шаҳр мекунӣ ки ҳамаи ин бунёдгориҳову созандагиҳо барои ояндаи дурахшони ин миллат аст. дар солҳои охир дар 4 ноҳияи шаҳр раванди бартарафсозии иншооти кӯҳнаю фарсудаю пастошёна ва дар ҷои онҳо бунёд намудани биноҳои замонавии баландошёна вусъат ёфт. дар давраи кӯтоҳ бунёд гардидани бинову иншооти баландошёна дар шаҳри Душанбе ҳар бинандаро дар ҳайрат мегузорад. ба шаҳри Душанбе аз ҷониби олимону донишмандони олам унвони оромшаҳри дунё дода шудааст. душанбе пойтахти тоҷикон аст. душанбе чун беҳишти бехазон аст. ба ҳуснаш тоҷикистонро шиносанд. душанбе ҳури зебо дар ҷаҳон аст. зимеҳри пешво ҳусне гирифта, ба умри худ хазонеро надида. шукуфон доимо монанди гулҳо, дилам ба риштаи назмаш кашида. барои ман боиси хушнудӣ ва сарфарозист ки дар чунин даврони истиқлолият ва зебоиву зебоипарастӣ ҷавонӣ мекунам ва ҳар замон ки ба боғу гулгаштҳо меравем, дар ҷодаҳо мо мутаваҷҷиҳи ана ҳамон иморатҳои ҷадид мешавем ки чӣ қадар ҳусни шаҳрро боз ҳам зеботар гардонидаанд. чанд соли пеш ки мо ба донишгоҳ омадем, медидем ки бисёр иморатҳое буданд, вале на ба он ҳадде ки дар ҳоли ҳозир қомат афрохтаанд. иморатҳои хурд буданд ва дар ҳоли ҳозир бошад иморатҳои баландошёна бардошта шуданд ва бо ташаббус ва ибтикори пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ ки онҳо ҳисси зебоипарастиро дар қалбу вуҷуди ҳар як шаҳрванди Тоҷикистон ҷо карданд. нақшаи тартибдодаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба хотири истиқболи сазовори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ки 4145 чорабиниро дар бар мегирад, фарогири бунёди иншооти маъмурӣ, коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ, хизматрасонию маишӣ, биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, таҷдиди роҳҳо, рангу бори иншооти мавҷуда ва ғайра мебошад. 1674 чорабинӣ ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳияи Сино рост меояд. иҷроиши нақшаи чорабиниҳои ноҳия баробар ба 1443 адад расидааст ки ин 86 аз 10% нақшаи 3 соларо ташкил медиҳад. 14 адад коргоҳу корхонаҳои саноатӣ мавриди истифода қарор дода шуданд ки дар ин доира 1060 ҷойи нави корӣ таъсис ёфт. дар ҳудуди ноҳия 59 адад биноҳои баландошона ба нақша гирифта шуда буд ки айни замон 51 адади он
мавриди истифода қарор доранд ва дар 8 адади он корҳо бо мардум идома доранд. дар баробари ин аз навсозӣ нуқтаҳои партовӣ низ пешбинӣ гардиданд ки дар ин давра беш аз 135 адади онҳо аз навсозӣ гардиданд. татбиқи нақшаи мазкур таҳти назорати бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарор дорад. дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе бунёд, таъмиру таҷдид ва навсозии бинову иншооти таъиноти гуногун дар доираи 708 адад чорабинӣ ба нақша гирифта шуда буд ва то имрӯз 604 чорабинӣ пурра иҷро гардид, ки ин нишон дод зиёда аз 85% нақшаи тасдиқшударо ташкил медиҳад. дар ин доира 8 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ бо таъсиси зиёда аз 418 ҷойи кори доимӣ ва 4 маркази бузурги хизматрасонӣ, аз ҷумла аквапарк бо 150 ҷойи кор, қисми дуюми бозори Меҳригон бо 1000 ҷойи кор ва бозори масъулияи сохтмонии Кушониён бо 2000 ҷойи кор бунёд карда шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. ҳамчунин бояд зикр кард, ки дар ушонаҳои якум ва дуюми ҳар бинои баландушонаи истиқоматӣ бунёдшуда марказҳои савдою хизматрасонӣ ташкил карда мешаванд, ки дар онҳо низ сокинон бо ҷойҳои кор таъмин мешаванд. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе имрӯз дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ ширкатҳои сохтмонӣ дорои иқтидори бузург бо маблағгузории ҳукуматии мамлакат, мақомоти маҳаллӣ ва соҳибкорони ватанӣ бунёди 58 иншооти дигари таъиноташон гуногун идома дода истоданд. бунёдкориву созандагӣ дар пойтахт албатта дар асоси нақшаи генералӣ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳанӯз соли 2017 тасдиқ гардидааст ба роҳ монда мешавад. дар нақшаи генералии шаҳри Душанбе рушди иҷтимоиву иқтисодии имрӯз ва дурнамои шаҳри Душанбе дар назар аст. имрӯз ҳуҷҷати шаҳрсозӣ бо дарназардошти таъмини рушди устувор амалӣ мешавад. банди дигари нақша чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба истиқболи ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатиро сохта ба истифода додани муассисаҳои таълимию тандурустӣ ташкил медиҳад. дар давраи мавриди назар аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо 31 муассисаи нави таълимӣ, аз ҷумла 23 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 8 кӯдакистон бунёд шуд ва барои 15466 хонандаю тарбиятгиранда шароити созгор фароҳам омад. имрӯз бошад иҷрои корҳои сохтмонӣ дар 13 муассисаи дигар ҷараён дорад. танҳо соҳибкорони ватандӯст иқдом пеш гирифтаанд аз ҳисоби даромадҳои худ то моҳи сентябри соли равон 3 муассисаи навро бо беҳтарин шароити таълиму тарбия бунёд ва ба истифода диҳанд. иншооти соҳаи тандурустӣ бошад 8 адад мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, сохтмон ва таъмиру таҷдиди боз 4 бинои дигар рафта истодааст. дар доираи нақшаи генералии шаҳри Душанбе сохтмони 24 бинои маъмурӣ, аз ҷумла бинои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои парлумон, театри миллӣ, инчунин бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, суд, андоз, прокуратура ва шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Сино, биноҳои вазорати молия ва вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон бо суръат ва сатҳу сифати баланд иҷро мешавад. бо бунёд гардидани биноҳои баландошонаи истиқоматии ҷавобгӯ ба талаботи муосири меъморӣ дар солҳои охир симои пойтахти Тоҷикистон комилан тағйир ёфтаву Душанбе ба як шаҳри зебо ва пешрафта мубаддал гардидааст. теъдоди аҳолии шаҳри Душанбе ба 1 январи соли 2020 888 ҳазор нафарро ташкил медиҳад. афзоиши миёнаи солонаи аҳолӣ 16-18 ҳазор нафар аст. фонди мавҷудаи манзили истиқоматӣ дар ибтидои соли 2017 9 миллиону 880 ҳазор метри мураббаъ, дар соли 2019 10 миллиону 323 ҳазор метри мураббаъ ва дар соли 2020 10 миллиону 555 ҳазор 512 метри мураббаъро ташкил дода таъмини миёнаи аҳолӣ бо манзили истиқоматӣ барои ҳар як нафар ба 11.8 метри мураббаъ баробар гардид.
дар соли 2020 286 қарори раиси шаҳри душанбе оид ба лоиҳакашии бино, иншооти таъиноти гуногун ва сохтмон ба тасвиб расидааст, ки 80 адади он ба манзили зист рост омада. дар ин замина 229 қисм биноҳои истиқоматӣ бунёд мешавад. имрӯз аз ҷониби ширкатҳои дорои иқтидори бузурги сохтмонӣ боз дар 210 бино, аз ҷумла дар кӯчаҳои Айнӣ, Ҳусейнзода, Истарафшан, Мирзо Турсунзода, Бофанда, хиёбонҳои Рӯдакӣ ва Саъди Шерозӣ ҷараён дорад. дар кӯчаҳои Саид Носир ва Ҳамза Акимзода мувофиқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе биноҳои истиқоматии 8 ошиёна, кӯдакистон барои 300 кӯдак ва мактаби таҳсилоти умумӣ барои 640 хонада пешбинӣ гардидааст. ҳоло дар 12 биноҳои истиқоматӣ корҳои оҳана бетонӣ, ғишчинӣ ва ғайра ҷараён дорад. шумораи ширкатҳои сохтмоние ки дар шаҳри Душанбе фаъолият доранд ба 150 мерасад ва дар ҳар кадоми ин ширкатҳо ба ҳисоби миёна атрофи 100 нафар сокинони маҳаллӣ ба иҷрои корҳои сохтмонӣ машғуланд. ташкили шароити хуби корӣ барои ширкатҳои сохтмонӣ, инчунин соҳибкорони ватанӣ имкон фароҳам овард ки татбиқи нақшаи генералӣ дар асоси низоми муосири шаҳрсозӣ марҳила ба марҳила амалӣ шавад. дар доираи амалисозии барномаи рушди иқтисодии иҷтимоии шаҳри Душанбе то соли 2025 ва татбиқи нақшаи генералӣ дар соли 2020 110 бинои истиқоматӣ бо масоҳати 232338 метри мураббаъ фонди манзил, аз ҷумла 27 адад бинои истиқоматии бисёрманзила ва 83 адад хонаи истиқоматии шахсӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. замони имрӯза тақозо менамояд ки пеш аз ба бунёди бинову иншоот оғоз намудан лоиҳаи ангоравии он бояд таҳия карда шавад. дар ин самт низ шаҳрсозони пойтахт қадамҳои устувор дошта, пеш аз он ки кӯчаву хиёбонҳои шаҳр навсозӣ шавад, лоиҳаи ангоравии онҳо дар шакли видеоролик дар формати CD таҳия шуда, баъди хулосаи ниҳоӣ ба иҷрои корҳо иҷозат дода мешавад. ин низом муосир буда натиҷаи дилхоҳро ба бор меорад. бунёди шаҳракҳои нав низ дар ҳамин асос сурат мегирад. бартараф намудани иншооти кӯҳнаву фарсуда ва дар ҷои онҳо бунёд кардани бинову иншооти наву замонавӣ аз мақсадҳои ҳадафноки масъулини соҳа ба хотири мутобиқ намудани симои кӯчаву хиёбонҳо ба талаботи замони муосир мебошад. он биноҳое ки солҳои зиёд хизмат карданд ё он маҳалҳое ки он гулгаштҳое ки солҳои зиёд хизмат карданд, имрӯз аз нигоҳу дидгоҳи муосир фарсуда шуданд, кӯҳна гаштанд. дар ҷойҳое ки мисол маҳалла мардум зиндагӣ мекард, хонаҳо ба ҳар тарҳ ба ҳар гуна сохта шуда буданд, як чӣ бигӯем зебоӣ дида намешуд. дар ҷое ки кушод аст, сохтани ҳар гуна биноҳо, коხҳо, ҳар гуна боғҳои фарҳангӣ осонтар аст аз оне ки дар ҷойҳое ки маҳалли зист аст, дар ҷойҳое ки чӯи кӯҳнажои фарсуда аст. чунки барои ӯ мардума таъмин кардан сараввал ҳокимият фикру андешаҳо мекунад, онҳоро таъмин мекунад бо ҳамаи он чизҳои иқтисодӣ, баъд барои обод кардани ӯ маҳал сар мезанад. чӣ хеле ки имрӯз мо аз боғҳои фарҳангие ки мисол дар гирди ҳамин донишгоҳи омӯзгорӣ сохта шуданд мебинем. сараввал дар ин ҷо як маҳалле буд ки дар кӯчаҳош гашта намешуд. ҳозир бо иқдоми пешгирифтаи сарвари давлат ва раиси шаҳр ин ҷо як боғи фарҳангӣ обод мешавад ки барои наслҳои оянда чун як макони истироҳату фароғатӣ мебошад. биноҳое ки ба талаботи замон ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ аст сохта мешаванд. ин ҳамааш барои ояндаи дурахшони ин миллат аст. дар соли 2019 барои бунёди чанд адад меҳмонхонаи нави замонавӣ бо 630 ҳуҷра асос гузошта шуд, ки дар сурати ба истифода додани онҳо барои қабули боз беш аз 1000 меҳмон дар шаҳри Душанбе шароит фароҳам меояд. аз меҳмонхонаҳои замонавӣ дар шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шуда 4 ададаш дар ҳудуди ноҳияи Исмоили Сомонӣ бунёд мешаванд. раванди иҷрои корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхонаҳои замонавӣ дорои шароити муосири хизматрасонӣ пурра таҳти назорат қарор доранд. баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор додани ин 4 меҳмонхона зиёда аз 600 ҷойи нави корӣ ташкил мегардад.
در ناحیه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه واقع در خیابان رودکی 81 شرکت ساختمانی سیویستان 2018 مجموعه بناهای بسیار آشیانه بسیار فونکسیونالی عبارت از قسم‌های A, B و B که دارای آپارتمان‌های رزیدنسی میباشند بنیاد نموده ایستاده است. иншоати мо бо назардошти талаботи муосири хизматрасонӣ бунёд ёфта сохтмони он дар доираи нақшаи генералии шаҳри душанбе бо сатҳу сифати баланд ва талаботҳои муосири меъморию шаҳрдорӣ анҷом дода мешавад. худи бинои меҳмонхонаи панҷситорадор аз 24 ошона иборат буда ҳамчунин ду бинои 22 ошонаи дигари апартаментҳои резиденсӣ низ дар шафати он бунёд хоҳад ёфт. маҷмӯа дорои 238 ҳуҷра буда қабули меҳмонони сатҳи олӣ низ дар он дар назар дошта шудааст. айни ҳол дар сохтмон корҳои бетониву арматурбофӣ рафта истодааст. дар иншоот 235 нафар коргарони маҳаллӣ корро ба пеш мебаранд. در جزئی А و Б иншоот меҳмонхонаи замонавиро ба нақша гирифтаанд. бо назардошти талабот дар ҷузъи Б марказҳои хизматрасонии маишӣ дар 4 ошёнаи аввал таваққуфгоҳи 3 сатҳа ва ошхона сохта мешавад. дар ноҳияи исмоили сомонии пойтахт меҳмонхонаи дигар бо номи Сафо Плаза бо тарҳу усули муосир ва бо дар назардошти санъати меъмории миллӣ бунёд шуда истодааст. ин тартиб дар рушду пешрафти бештари соҳаи сайёҳии мамлакат ва таъмини сокинон бо ҷойи кори доимӣ мусоидат хоҳад намуд. меҳмонхонаи замонавӣ аз 12 ошёна ва 97 ҳуҷра иборат мебошад. дар меҳмонхонаи сеситорадор дар як вақт ба 135 нафар хизмат расонида мешавад. корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхона ки дар ноҳияи исмоили сомонӣ кӯчаҳои Саид Носир ва Ҳамза Акимзода ҷойгир мебошад. баъди санги асос гузоштан аз ҷониби асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раис шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки дар санаи 10 октябри соли 2019 сурат гирифта буд оғоз гардиданд. дар меҳмонхона аз ошонаи 3 то 6 32 ҳуҷраҳои стандартӣ, аз 7 то 10 48 ҳуҷраҳои стандартӣ, дар ошонаи 11 6 ҳуҷраҳои сета люкс, сета полюкс, дар ошонаи 12 ҳуҷраҳо барои меҳмонҳои олиқадр низ пешбинӣ гардидааст. дар меҳмонхона корҳои сохтмонӣ дар марҳилаҳои анҷомёбӣ мебошад. айни замон як қисми ороиши намои беруна ва рангу бори дохилии иншоот рафта истодааст. меҳмонхона то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба истифода дода мешавад. дар бинои муосир ҳамчунин таъсиси маҷлисгоҳ бо 85 ҷойи нишаст, толори машваратӣ, толори варзиш, кинотеатр, тарабхона барои қабули 80 нафар, қаҳвахона ва ғайра ба нақша гирифта шудааст. дар ороиши намои берунаи бино нақшу нигори миллӣ истифода бурда мешавад. лоиҳаи муосири меҳмонхонаи зинашакл дар кӯчаи аҳрории ноҳияи исмоилии сомонии шаҳри душанбе фарқкунанда буда тарҳи он бо усулҳои муосири хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. меҳмонхонаи бисёр ошёнаи замонавӣ бо назардошти инфрасохтори муосир бунёд мешавад. иншоот аз рӯи лоиҳа иборат аз 6 блоки алоҳидаи яклухтӣ бо ҳам часпида мебошад. меҳмонхона ва маркази бузурги тиҷоратии дигари ҳозиразамон дар кӯчаи низоми ганҷавии ноҳияи Сино ба нақша гирифта шудааст. тибқи лоиҳа ин маркази бузурги бисёрфунксионалӣ аз 2 бино иборат буда дорои меҳмонхонаи 5 ситораи 20 ошёна ва маркази тиҷоратии 17 ошёна мебошад. шумораи умумии ҳуҷраҳои меҳмонхона 160 адад буда аз он 2 ҳуҷра барои меҳмонони воломақом ҳар яке бо масоҳати 250 метри мураббаъ, дар ошёнаи 12 ва 15 13 ҳуҷраи люкс ки масоҳати ҳар яки онҳо 80 метри мураббаъ ва 35 ҳуҷраи стандартӣ иборат мебошад. дар ноҳияи фирдавсии пойтахт низ корҳои сохтмонӣ дар меҳмонхонаи замонавӣ бо марказҳои хизматрасонии маишӣ аз рӯи меъёрҳои сохтмонӣ идома дорад. меҳмонхонаи 9 ошёна бо назардошти талаботи байналмилалӣ ва мутобиқ ба меъёрҳои марказҳои хизматрасонии сеситорадор бунёд хоҳад шуд. тибқи лоиҳа иншооти муосири хизматрасонӣ сайёҳӣ аз 115 ҳуҷра бо шароити замонавӣ иборат буда бо имкони қабули 200 нафар дар як вақт бунёд мегардад. ҳамин гуна корҳои сохтмонӣ дар 7 меҳмонхонаи замонавӣ ҷараён дорад. дар сурати анҷом ёфтани корҳои сохтмонӣ дар иншооти зикрёфта аз як ҷониб симои кӯчаву маҳаллаҳо тағйир ёфта зебою диққатҷалбкунанда гардан, аз тарафи дигар шароити беҳтарини қабули меҳмонону сайёҳон дар пойтахт фароҳам меояд.
طبق طلبات قطعی شهرداری نمای بیرونی بنا و انشاءات نوابسته از سمت از روی صنعت معماری ملی با اصول معاصر آفرینش آرا داده می شود. در حدود نویای اسماعیل سامانی به خاطر سزاوار استقبال گرفتن جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی رنگ و بار نمودن 265 بینای موجوده به نقشه گرفته شده بود که تا امروز 230 عددش به طلبات پورا مطابق کرده شدند. کلانترین انشاءاتی که در حدود نویای اسماعیل سامانی به خاطر استقبال سزاوار جشن مقدس عمومی ملی 30 سالگی استقلالیت دولتی ساختمانش با اوج ادامه دارد، این میدان استقلال می باشد. انشاءات در مساحت 30 گکتار بنیاد کرده می شود. حالا در میدان استقلال کارها در مرحله‌های گوناگون به انجام رسانیده شدند و اجرایش در مرحله سوم با جلب زیاده از 600 متخصصان ادامه یافته ایستاده است. дар ноҳияи Сино рангубори 1050 адад биноҳои баландошёна ба нақша гирифта шудааст ки то ин давра 850 адади онҳо иҷро гардид ки 89% нақшаи сесоларо дар бар мегирад. در استفاده نمودن کاشین، تیره‌ها، رنگ نمای بیرونی بناها، درآمدگاه‌ها، جابجاگذاری خطهای مهندسی از جمله برق تامین کنی، کاریزی، گرم‌دهی، آبرسانی و غیره نیز در بناهای استقامتی بلندآشیانه، معماری و خدمترسانی و غیره مطابق به نقشه طرح‌ریزی شده شرکت‌های ساختمانی موظف گردیدند. روشنیدهی شبانه بنا و انشاءات در پایتخت از جمله منزل‌های استقامتی بلندآشیانه طلبات دیگر شهرداری به حساب رفته، در این اساس قراری مخصوص به تصویب رسیده است. طبق این باید هر بنا و انشاءاتی که در پایتخت بنیاد می‌گردد با استفاده از تکنولوژی معاصر با روشنی تامین کرده شود.